ҳамада салом алейкум бардора, хуш омадед ба канали Эсем Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов, автори ҳамин канал ва асосгузори хадамоти дезинфексияи YouTube аз даҷолҳои замонавӣ ва дигар мусорҳо. Агар ки шумо худтона даҷоли замонавӣ ё ин ки мусори YouTube ҳис карден, лекин наметонен баромада. Агар ки барои шуморо дафт кардан аз YouTube хеле ҳам душвор боша ва шумо роҳша надонен, як кори хеле ҳам осон ҳаст. Дар Муҳаммад Шарипов яъне ки Эсем Шарипов дахолат мекунӣ, дар ягон гапаш лезид мекунӣ. Корот ҳалай. муроҷиат кунин. YouTube, Instagram дар болои видео Муҳаммад Шарипов бо ник Эсем Шарипов дар сайтҳо. Подписаться буру дафша броинҷа. Ки шумо хавртонам хе кандисин. Яъне ки имрӯз гап дар бораи нест, гап имрӯз дар бораи Момаи Лангулия. Ай, дорогу ксиоча любой ты тамегом, любой ты тамегом. яъне ки чӣ хеле ки мо видеои Рамзи Ориповара тамошо кардем, таҳқиқ кардем ва дар асосаш гап задем, мо ҳоло таҳқиқ мекунем видеои Момаи Лангулира. Ва чӣ хеле ки ино гап мезананд, гапҳои ҳаво ҳамиҷа дарахти себут ози арчай. Ин маъноиро дорад ки май ҷо омадагим арчай. Шармандамон кардагиян. Доказати натим ма датай арчаим, значит исҳевнеста арч. Май тари гап намезанам. Ма факту доказат қати далел қати нуқта ба нуқта. Любой ты тамегом. дар ин видео ма мефаҳмонам кӯтоҳ ки аз чӣ кор сар шид, чӣ бояд кард, яъне ки ин даҷҷолҳои замонавӣ чӣ роҳ доранд барои наҷот ёфтан. Ва тавсияи хеле ҳам хуб барои одамое ки барои любой одам дар кора хеле ҳам хубай. ҳиҷома, фитобочка, массаж. яъне ки ман дар шумо тавсия метавонам шифоҳиҷомаро ки дар якҷоягӣ бо ширкати шифофармое ки дороҳои гиёҳӣ доранд, яъне ки хубии и дар чия. Дар инҷа на танҳо мардо рафта метавонанд, ҳамин хел бо услугае доранд ки алоҳида занҳо ҳам албатта ки метавонанд рафта аз ин хизматрасониҳо истифода баранд. ва аз ҳамада муҳимаш онае ки чизое ки ҳоло гуфтам бепул фаромӯш накунед, дар вақти рафтан номи канали Эсем Шарипова хотир расон кунен ва ҳамчунин метавонед дороҳои гиёҳӣ аз уҷа ҳам дастрас кунен. номерошон дар болои экран, WhatsApp, занг задан чӣ хеле ки дар худтон удобнае. Так, мековем бародаро. Момаи Лангули. Момаи Лангули. Даже поиск меоваш. Он ё аввал панният набудан, мома буданашон. Этнаи бора бад гап мезанем. Бобои лангари, лингак, бобои лингак. Барои ки ҳароми охи, ҳарома дастгирӣ мекунад. яъне ки барои подписчикои конкретним баъдан баъди ҳамаи кор ман стратегияи худам мегум ки ман ёро вообще чӣ хеле гузили гирдок гардондум. Ҳам қадарит ки вос чонаш дамиде. чӣ гуна усулқати подписчикои пастай набошад, дар Telegram канал мумкин ягон вай кунем, як суҳбати чӣ одамоде ки интересни бошад, баъд мефаҳмонам. ва пеш аз видеои Момаи Лангулиро таҳлил кардан, барои одамое ки намедонанд кӯтоҳ ва хеле ҳам ҳаракат мекунам ки тез барои одамое ки мумкин наомадаги бошанд бифаҳмонам чӣ гапае. ман дар бораи блогери видео кардистам ки қати як яҳудӣ разбор карда ки яҳудӣ дар натиҷаи разборшон уро адин адин дар телефонаш дашном кард, номи худову расулу дини моро гирифт ва ин одам ҳамин записа дар тамоми одамо опубликоват карда ки разговори як алоҳидаи байни ҳар як худчомдак. ӯ яҳудӣ дар ягон ҷо парафтагӣ набудак. ин одам ҳамаи видеоро партофтак, усмон дар ин видеоро дашном кард, ӯ одамам дашном кард. ман видеои усмон дар канали худам мондум, дар бораи яҳудӣ гап задам, хоҳари яҳудиро қати модараш қати ҳамаш дидам погиза ва гуфтам ки усмон дар ҳамин гап правилнай, ана михел дағал ҷавоб дан дар корае ки дар ҳамон ҷо усмон ҳам как раз дар бораи Момаи Лангули гап задагӣ буд ки Момаи Лангули ҳамин записа ҳамин хел открити мондагӣ буд ки ман гуфтам правилна, усмон рост мега. ҳар душ ҳақорат кард, правилна, ин гап нодуруста, ин гап туғри нестае ки ту бихези ҳақоратҳоро бимонӣ. ман дар ин гуфтам гуноҳа, ин худаш ин кор дуруст нест. ҳамира дар баъди видеом гуфтам, гузаштам рафтам. ҷавоб ба Лангули кардагӣ набудам. ман просто гуфтам усмон дастгирӣ мекунам ки Момаи Лангули видео мекуна, ответ, яъне ки ягона ответ ай Момаи Лангули сар шидагай дар ман. ман фақат фикри худма гуфтам ки дуруст нест ҳамин корро мондан. ман дар ҷавоб дарӣ накардам. ман фикри худма гуфтам, дар чӣ ҳақ надорам куязибе ки ты сука. конечно ки ҳақ дорам ба фикри худма гуфтанда. бума блядь ай шумо мепурсидам, шумо бояд ай ма пурсен. охе тура чӣ пад масъалаи мо да гапзанӣ чӣ? ман намедонам. баъд Момаи Лангули мехеза, видео мекуна, мега ки ту мега пишти як яҳуда гирифтӣ, бародари май пишти яҳуда гирифтӣ. Эсем Шарипов, ту бародари маи, ту вора мотивация додӣ, ту против ма видео кардӣ, фаҳмидӣ бародар? ва ман ӯ видеош ҳамаша таҳлил кардам, метавонем бидорем тамошо кунем дар уҷа. баъд дар баъди ӯ видеои мара кардан, бо ин видео мекуна,
как будто видеош дар ҷавоби ҳамон видеои мае ва тамошо мекунем. Яъне ки ман дар ӯ видеом гуфтам ки дар ин видеои кол дамҷа ҳастай. Ман дар ин видео гуфтам ки ман дар куҷо пишти яҳуда гирифтагим. Ту як факт биёр ки ман пишти яҳуда гирифтагим, ман лич мекунам дар центри Лондон аз ту бахшиш мепурсам. Смисли ролики инами ма обши ҳамаш дар ҳамия. Инам қадар смислай. Ки по идею бояд Лангули чикор куна? Доказать куна ки? Яъне ки барои он хотире ки Лангули чтоб мара заставит куна ки ман хе бахшиш пурсам аю лич дар центри Лондон осон накай. Яъне ки гапи худаш гуфт. Ҳамира доказать куна. Факт биёра ки ман яҳудира пиштиша гирифтам. Чӣ ҳай кардесин? ва нигоҳ мекунем ҷавобшаку чӣ ҷавоб даяка дар ҷавоби ман ки як чизи элементарниш гуфтам. Бародаро куҷош не понятнее, просто шумо да ман бигин куҷои ҳами гапи ман нодуруста ёки куҷода ман бераҳмӣ кардесам. Бисёр дигар блогерро хуш мекунанд ки типа хаб кунем, типа ҳамаро фуромӯш кунем. Дар куҷо ман неправам. Ман ранги одам предупредит кардам, дар аввал предупредит кардам ки да ман нарасен. قدرت کی пешакӣ гуфтаестам не ки вақте ки барои он хотире ки вақте ки расидам безеб мерасам. Ин маънои чиро дора ки ман худам гуфтагӣ, ман худам нарасидагӣ нестам, ман худам предупредит кардагиам ки да ман нарасен. Вақте ки расиден пашада ниждите барое ки огоҳ буден шумо аллакай. Мега надонистани қонун аз ҷавобгарӣ озод намекуна. Инҷа не то што надонистан, да инҷа ман гуфтам кодекси ман ҳамин буд ки то ма да нарасан ман намерасам. Ман ба кодекс қилғим рафтор кардесам ва ин кодекс ҳавои мондагӣ неста, ҳавои придумат кардагӣ неста. На период всё придумат кардагӣ ки мабодои нехе гап меша пашада ждат мекунанд ки бестак ман наместам. ҷавобшам гӯш мекунем билан Момай Лангули чӣ мегӯяд. Эсем Шарипов гӯш кумара ту мардак нест якмуш. Агар ту мардак бошӣ бугӯ ранги мардак вори бубронам хеле базантало қасам бихӣ ки бугӯ ки ман нагирифтам амисум. Якумаш кем дар сари кали ту ҳоло тира Момай Лангули қати Рамзиябону даъват кардан, чикор кардан ман намедонам. Ит аякдигари та фучи Холиқов Рамазон астағфируллоҳ. Холиқов Калабок. Битарсен бародаро, айхе шахсиято битарсен ришошон дрост ку. бобои лангари, бобои лингак. бовар ки ӯ ровинама нестам ин шахс. ادک کونت بگو به ناموس بمبر اگر تو بیان هماری کنیم لو باید اوکی اینو دانگاری که فلان کنم خیلی گپ زد و گپ میزده من خیلی کارات کردم میتونم اگه دانگاری گاش ویدیو کرد و اشکا تمام که میخزن احمد معلمه وری مینویسیم پشتیام برو میگیرین ди чӣ кор кардаи бан чӣ рух дод ки дар канали ҳар диё танз кардести иди даҷҷоле ҳастае ки тир аз ин кор пушаймон мекунанд. Пушаймон но фаромӯш накунед ки чизе ки дар интернет меафта ӯ дар интернет боқӣ мемонад абадӣ. کوچکونه خیلی مزگرم کومشیا شپالاق میزنه مزگرم Эна худ таъмихел кини. و چونش دمیده чӣ ба против ма гап задан қина иёда барои он хотире ки ҳар як калима ма аҳамият метунам. ҳар як калима ма ва вақте ки ман монтаж мекунам бо ма ва дар вақти монтаж банахе палоса када голосои худ ма гӯш дорам. Як калимаи хато ман намезанам. шумо ҳар як чизе ки то рӯз ба рӯзе ки дар интернет баровардаистен ҳамаш ба зидди хитонае. шумо да ман материал додестен. هم قدرت کی яъне ки ҳоло ман таҳи шуморо накуфтаистам. вапше ман агар таҳи шуморо бугум биком як картинка да Лангули неми картинкаи кардагӣ ман да ин нами кунитра лиж мекунам. Ба ин нами гунаҳгорот мекунам. шумо да чиво ибанутиен ки шумо худтон да ман материал додестен. шумо худтон бел додестен ки қавртона биканам. стратегияе ки ҷанге ки немиҷа рафтестай ҷангиш меномен чиш меномен шумо муҳорибае ки рафтестай стратегияш айрӯи нақши ма рафтестай. ман видеора дар канал партофтум пешакӣ мондум публикасияша не ки набировардам ждат кардам шуморо заставит кардам ки то бегаҳа ждат кунен. барои чӣ ман ҳамин кора кардам? барои он хотире ки ман медонистам ки да чиво шумо тупоен ки да чиво тупоен ва да чиво гунаҳгорен ки аз донистани оне ки Муҳаммад Шарифов дар бораи мо видео кардай погиза тамоми гуноҳотон пеши рӯтон омад. фаҳмиден ранги кинои ҳиндист ки шумо гуноҳҳои худтона диден. ва итснид гуфтен ки 100% ҳамаро ҷазир кардага давай бояд чӣ кор кунем. ҳаракат кун пешҳай ӯ видео биро рамзия ё ки ти иша гуфти ё иша гуфти штоби мардум и тараф шава аввал тира гӯш куна эътиқодаш зидди Муҳаммад бигарда ба дига Муҳаммада гапиш намегзара. не хеле шумо хиёл кардин ва ира ма тайёр кардам шумо додум. шумо чангак парстаги мара мехӯрен. шумо зидди ма мебироен. зиндагонӣ ростӣ хоҳад каҷӣ наояд ба кор чӯби каҷро оташ аз беқадриаш ҷо мешавад. دیلم خنک میشود кал
Брэдинах да сари калон зайбат кард мегон да сари калон ин ҳардаш тренем хеле туф карда меоянд. медонӣ чӣ ба якмаш нема ҳози чӣ хеле ки ман да ҳар даи раҳм кардам да ты раҳми ман ҳамин мешава ки просто камтар вазелин метием та штоби дар қафот биша ки хирсандӣ накун. ты да бои хеле ифтихорае ки агар ин кора ма хидм кунам. намедонам агар Момаи Лангулӣ ҷинсша алиш кина хидша мисол духтар кина ба байни ягон талбо да бигарда ки случайно ман наёмуша лекин дар байни талпо мақсад ҳаракат кунад ки дигарро накунанша. баъд мумкинае ки ман ягон чи бигум атак ма одаме ки хеле мардак сурати зансифада ман надорам хеле желание ман вообще это не моё короче. бароям хотир матара чӣ гуфтесам кал кори ты агар раҳм накунам бе вазелин ҳал мешава. ҳал карданаш раҳм карданаш ҳамие ки вазелин метием та ва узша бо вазелин дигарро кор мекунанд. гӯш кунад ки чие вазелин дар чӣ заключается. ты ҳоло вақт ҳамияй барои худат хубиш ҳамияй ки бибаро дар телеграми ма ё ин ки просто худат опубликоват кун дар телеграм канали ма видео таим хеле монсимат ки бугу ки бахшиш ай тамоми гапҳои гуфтагим чӣ хеле ки ном гирифтӣ конам хеле ном гирифта ҳамаи гапҳои худа баръаксте бахшиш бугу ай бозӣ штоби бирой. ин раҳм буд. вагарна ма таҳдид намекунам. ма ягон касам направитам накардам ягон чи накардам. да ма менависанд ки ака чико кунем. мардум дар гурӯҳи смстон дар инстаграм эм хеле ждат доранд ки ака иҷозат бите ман не то что ки майли хай чӣ кор мекунӣ ман запрет кардестам шумо запрет бестен мегум маро ҳурмат мекунӣ маро важат мекунӣ мега ҳо бестак братан гуфт бест барои чӣ ки ман гап дорам у одамда осонак биро бахшиш пурс вагарна гуфтестиян ки мехапем дар сари бутилка мешинонем ша бутилка дам хе бишина ба сари تواسنگ دای بالا بروشانی زده سعی کو خیلی خوش‌تر میتونه مثلا در سری بوتلکه بشینی هم قدرت کی و چونش دمیده هم که گیر دادی هم که کامera کنم پوگزا با بخیزی بخشش پرسی اگر که پیشکی با خوبیش بخش نپرسی میگذاریم دا مومای 100 روبل هم باشه 100 روبل اگر 1 روبل هم باشه 1 روبل حق مردا کا نگاه کنین که 10 کس 100 کس اگر این 3000 هم روسی هم باشه فهم کنن یا که چند قدر میشه نگاه کنین یبانو ترا نگاه کنین که برادرم ما شما خیلی گپ میزنم دا چیو دال بایوبان همین اهمیت نمیدم میخیزن خاطی گپ میزنن کی ما گفتم ما هر یک کلمه ما اهمیت میتم و یورا ما به هر یک کلمه شون میگم یا همین اهمیت نمیدم یک چی گفتسه 10 کس 100 کس اگر این 3000 هم روسی هم باشه فهم کنن یا که چند قدر میشه دریم 50% باید جواب گوی لیکن وقتی که تو میگی که این آدم فهم کرده ای تهمته به غیر از اونی که اون آدم خودش دکازات کردن نمیتونه و خودش تهمته ای گفتگی تو تهمته هم قدرت کی یعنی که او علاقه او طرف میستد تو باید دکازات کنی گپتا یعنی که نگاه کن تو با ویدیو کردگی کارت چقدر دشوار کرده که یکم دکازات تو باید اول دکازات کنی که من در کجا طرف دوری یهودی کردم دیمش باید تو دکازات کنی که یعنی که باید اپراودات کنی که تو چه حقوق داشتی و برای چی خاطر تو شخصی که در اون ویدیو موندی یهودی را که الله داش نام کرده بود این ویدیو شخصی را موندی که مرا داش نام کرد حق داشتن خودت دای اپراودات که در حالت جواب اپراودات نکردن تو باید جواب بگویی برای خلاص شدنت دل چی میریم یا که با فکر که 3000 جو رفتگی دمار نرفتگی نیست تا دور دکوم دیگه کاگی نو نسام دلی این دوی ما در دیگه کس رفته دسته اینجا اوج ما خودم خید کردم میدونم برای چی برای که ایرا پادپیشیکوش دوی کرده که امروز لیتسوی اساسیش برو وردن که همین در حیات که ماشینیکی نمره 1 ماشینیکی نمره 1 یعنی که نگاه کنیم باردارو گپیرا ما چخی تصدیق میکنیم در کامنتاری بنویسین که ماشینیک کیه ما نگاه میکنیم پروست هم خیلی رشوتکا اکو رشوتکا میمونین مینویسین ماشینیک دالچی نومشه اگر که شما فکر کنین که مایم ماشینیک مینویسین نوما مینویسین اگر که شما فکر کنین که مومای لانگولی مینویسین ماشینیک لانگولی ما درباره رمزیش در دیگه ویدیو گپ میزنیم با داوش با دلنا پروست вот دیگر باردارو میدونه میبینین که نومی کی بسیاره همچون ماشینیک من всегда میگم اون رمزیش میگم ما سودیایم ما الله و دیم از جهت دنیویش بگیریم که ما از جهت کوریمون بگیریم خلق ریشت میکنه بدورین در کامنتاری انتخابات آزاد بفراتون در تلگرام کانال да не то что дома да хычам да телеграм канал шон кунан голосование хуй бутан подписчикой хычон интихоб кунан киай машиник гапита ничего не означает агар ки бугу ягон чи означает доказать ки вақте ки мегӯи на рӯи аслиша нишон дан
ты чира дар назар дорӣ? Ман як рӯ дорум всегда. Дар берун, дар дурун, дар видео, дар ҳамаи ҷо ман якм. Ана миай плюси ма. Ҳамиай оружияи ма. Ҳамиай оне ки ман худам уверене мехеза мегум нарасин ки кунтон медара. همقدرت کی و چونش دمیده Любой гапе ки мегӯӣ ман худам тасдиқ мекунам агар ҳамқӣ боша. Химо реклама мекунам мегӯӣ. Конечно, ман химо реклама мекунам. Гуногора, ҳо гуногора. Ссилка ки дар комментария видео закрепишдага ба дӯстдорои варзиш имконият метаҳӣ ки дар шул дӯстдошон сум кор кунанд. Агар ки ту угадат кунӣ кадом ҷанговар ё ин ки дастаи бозингар ғолиб мешавад, дар бурди ӯ сум кор мекунӣ. Ссилка барои регистратсия кардан дар сайт дар як комментария ҳамроҳи ссилкаи телеграм канал закрепит кардагӣ. Гулом бакала гуфтам. Окей. Тепер мегзарем дар оне ки ту ака бакала бигӣ. Ту бугӯ ки дар куҷо ман пушти яҳудиро гирифтам. Саволи морият тараф не всё из тараф. Ана ки яҳудиро гап зад. Дар куҷо ман пушти яҳудиро гирифтам. Доказат кун. Просто буро доказат ки осон накай. Всё. мошенники номери 1. Мошенники номери 1. Нигоҳ кунед да бародари азиз. Мошенник номер 1 и бо вообще дар кини бада доказат кардан. Яъне ки ту бояд статистика ҷамъ кунӣ ки мара номер 1 мошенник монӣ. Шумо штоби қадима баҳс кунед, медонӣ ки чанд қадар разница ай билад. Ман намедонам, ман ба чӣ сравнит кунам. Короче, на инҷида ман истодагиам. Шумо короче, ай камера мебура. Анам зида иними қаракен. Бигардонам ҷараи шумте. бас ша ист бигардонака. Ма алҳамдулилло ки ай шав ин авози соат 12:30 шида алҳамдулилло дар хизмати бародароям дар ҳо дурун бечораҳо маҳкамаи авқот овардагиам. Не ки ту мара бугӯ. Ма кӯшиш мекунам ки доянамиёра бигирам. Доянами мардами ғариба бигирам. Не ки ту мара бугӯ ки ту чӣ кор мекунем? Да что ты, черт побери, такое несешь? нигоҳ кунед бародар, элементарна як чиза шумо худтон плюс минус кунед, ранги рамзияш ори ҳисоба намедонам 56000 57000 думечанд ҳазор. Ман раз гуфтам ки доказат кун ки ман дар куҷо пушти яҳудиро гирифтам, вақте ки ту гуфтӣ ки ман пуштиша гирифтам. Доказат кун ман дар куҷо пуштиша гирифтам. И видео мекунам мегӯяд ки ту мара бугӯ ина ман дар ҷаиҷа истодагиам, ай шав то саҳара дои мардумаш то бигирам. در نامش Так, ман тоҷикӣ савол додам ку. Бибро я факт биё ки ман пушти яҳудиро гирифтам. И мебура мегӯяд ки ман ҳамин дар пушти тай барам истодам дар ҷа. Мефаҳмед гап да чия? Иш як тараф беста. Дигараш, ту мара бугӯ ки ту чӣ кардӣ, ман чӣ кор мекунам? Ту миннат кардастае ки халқи муҳоҷир як шахсе ки мушкилӣ дорад ба ту муроҷиат кардан, ту ҳавайда кӯмак кардӣ. Ту ҳамура миннат мекунӣ? بمال با اونم ناموسات ولی شبارت اکید مونده خدا زده ту бояд раҳмат бугӯй. Бародарои азиз, подписчикои касе ки набошен, любой блогере ки як кори хайрияро мерава мекуна, бояд раҳмат бига. Чӣ хел? Якум, вай контент шай. Ҳамун кори хайрияш причина мешава ки и видео дора. ранги видеои ма саровна мекуна бишина. Яъне ки корш, бизнеси блогериш пеш рафтаст ки дар дохили ӯ реклама мемона. Ин як тараф. Реклама мондан кори хато не, ҳама мемона. Яъне ки гап дар он ки худи ҳами кори рафтаст контент шай. Деян хайре ки блогеро мекунанд дар як муҳоҷир, дар як кас дига, ҳамаи ира худи муҳоҷирот мекунанд. Просто и миёнарав мешава. Ҳамхел аст ва иш 100% гарантия нест ки ино аз сари он сум намегиранд. Инҷада хеле чӣ мутаалло наку о ана ёфтум ана ку гап дагар худаш пешон. Ман нагуфтаистам ки ту 100% ман медонам ки мегирӣ. Ман гуфтаистам ки гарантия нест ки 100% намегиранд. Дар ин гап ман предирация карда наметавонӣ. Ебанутӣ гапои маро хӯ авгич наку. بیناموس منبر Хирсан наша. Яхе вақт ягон гап гӯш мекунӣ хел меки хирсан меша. Хуй тебе. Вот такой. Яъне ки мақсади гапи ман да чия? Любой блогере ки як кори хайрия мекуна, бояд раҳмат бига аз ҳамон одам ва аз худи тамошобин. Қарое ки ин контент шид. Ва ки ӯ контент дар асоси худаш ҳатто агар аз ӯ сумам нагира, худи контент барош сум меёра. Дигараш, кори хеле ҳам бадае ки мега ки ба як даст доди даст дигарат набина, ҳолиё мегӯяд ки хай чӣ мо кор монам, бас сёмка накунем. Майли сёмка кардан як тараф беса. Ту да чӣ одами паст мешавӣ ки ту мехезӣ миннат мекунӣ. Барои чӣ ту миннат мекунӣ? Хубира агар барои Аллоҳ кардӣ, ту набояд миннат кунӣ. Ту набояд ягон кас доказат кунӣ ки ту хубӣ кардагӣ. Шармандагӣ дар ҳамин ҷае ки ту мара мегӯӣ ки ту ба ман бугӯ ки ту чӣ кардагӣ. Подписчикои пешидаи канали ман медонанд. Ман муқоиса ба шумо ма хайриҳо видео агар ма химани то ҳис мекунам ки ранги миннат метава.
бародора гапиш хатоай карочи то что ки мегата барои халқ ягон чи кардаги нести корое ки мо мекунем дар канали ма просто медорем просто листат мекунем ма вот короче рум намешава ки ма бихезам ҳамин гапа бугум ки ман ин кор кардам ин доказательш не чизош рум ман намешава просто вот бахшиш руи ман просто канал дурен хитон бинен и пиздес вот и ягами ма всегда гуфтагим хит таъриф кунӣ ба монанди он шеъре ҳастае ки хоёи хит шақидаш мелеса пастарин кор ҳамин ват хит таъриф кардан оне ки ман дар видеом шуморо огоҳӣ кардам и хит таъриф кунӣ набуд и реально огоҳӣ буд барои он хотире ки корҳое ки ман гуфтам ман дидестин ман кардестамша и хит таъриф кунӣ набуд шумо ба мисли рӯбоҳ рафтор мекунед хитона мо шери нарем мегин ба номи аллоҳ қасам ман ба номи паланг таваллуд шудаги ай таваллуд намехели таваллуд шудагиам ман номи паланг қатим то имрӯз омадагия муҳаммад дар ҳуҷҷати май кӯчаи мо бира бугу хонаи палангшон дар киҷое ҳамаи нишонот мета бугу хонаи муҳаммадшон дар киҷое фақат одамое медонанд ки қатима хондагиам ёки хизмат кардагиам не ки ман дар киҷо ман хестам ки ман паланг муаррифӣ кардам ё ин ки номи канал ман паланг мондам ёки номи гурӯҳҳо ман паланг мондам инстаграма мондам любои бисёр чизо ман метавонистам монам агар ки ман мехостам ки ба и фахр кунам ёки воима кунам ҳардаш номи ҳайвонай тра як ном гирифтан ҷои фахр надора ёки як ном мондан ҳамада пастариш ҳамае ки тхта шеър эълон кунӣ блядь шумо ебанутиен унвона одам бояд заслужид ки на ки тамошобинаш бумонаш ва рафтори ҳар як одам маълумай хиди тамошобинда кор бор тай рафторот виднае чи хели одамита шарт нестай ки ту бихези хита эълон кунӣ ту бояд доказат кунӣ ва инам как раз роҳшай доказат кунӣ хитона шеър мегирен доказат кунӣ шеъритона мебинем озӣ чи хели мелесен пас без худат фикр ки дар ҳаёт ки ту барои доказат кардан ки дар ҳаёт кима ҳоли видео давом дорад яъне ки мемонем адин адин ки ту чӣ мерасонӣ ман чӣ мерасонам ту чӣ мекунӣ ман чӣ мекунам ва мебинем шумо намоиш мекунен ва чизе ки действительно халқ мекунад шумо ба души худ мегзаронед шумо ба ҷои раҳмат гуфтанатон бо миннат мекунед пеша гӯш кардан як чиза мегӯям ки вақте ки одам намедона дарак надора ва ягон кор да пайравӣ мекуна ва ҳеҷ гапи надора мисол бахшандае вақте ки ту дида дониста бикунӣ хеле ҳам гуноҳи сахта яъне ки шумо аллакай вақте ки бидонед ки ин одамо чӣ гуна одаманд баъди ин шумо дастгирӣ кунед ёки дар каналшо бестен ёки лайкшон монед дигараш шумо паҳнкунандаи ҳамин гумроҳием барои он хотире ки ино ба номи ин одамо ба номи аллоҳ гап мезананд вақте ки чунин одамо ба номи аллоҳ гап зананд шумо дастгиркунандаи ҳамин ҳолат мешавед барои ин чӣ хотире ки гарчанде ки шумо бидонед ин хатогӣ кардагишона ба назар нагирен вақте ки шумо дар гурӯҳшон ҳастен канал ё пеш меравад дигар одамои навда во подписатсия мекунанд ва ӯо дар ин бора метавонанд ки дарак надошта бошанд ва ҳар як чизе ки ино мегӯянд уно бовар кунанд ва чӣ хеле ки шумо аз таҷрибаи кори ё медонед ин одамое ҳастанд ки бефакту далил гап мезананд туҳмат мекунанд савол ки дар оянда чунин ҳолатҳо дигар намешавад яъне ки шумо наметавонед намехоҳед шахсое бошед ки пешгирии чунин ҳолата кунед шартае ки исем шариф худаш тоқа кунад шумо управлят мекунед халқ зидди халқ ягон кас хеста наметавонад главное дар иҷа халқай дорогу ксиёча любой ту там мегум идораро ба даст хитом гиред нагузоред ки шуморо управлят кунанд шумо управлят кунед ва гап мезанем дар бораи спонсорой ки чунин одаморо спонсор мекунанд ба ғайр аз оне ки худи халқ чунин одаморо спонсировать мекунанд худи бо спонсор яъне ки одамое ки аз ино реклама мехаранд ва ино реклама харида метавонанд аз оне ки шумо тамошо мекунед ва аз рекламаҳои ё истифода мебаред ҳар як одаме ки амино агар ягон ширката реклама кардан шумо даромаден аз уно реклама хариден то есть ки ба рекламаҳои услугҳои тавсия додагӣ ҳамиё агар кор карден ва ё кор кардан мегиранд дар чихати блогер барои он хотире ки ӯ дигар кор накунанд шумо бояд аз ё истифода набарен лекин ман бовар дорам ки баъди ин коро дигар айси пас совет барои худи шумо спонсоро ман фикр мекунам ки телефонтон мекунанд ёки менависанд ёки зангтон мезананд фақат ҳақораттон мекунанд ки шумо спонсировать кардастен фаҳшора барои ҳам хотир просто як совет пешакӣ реклама нахарен барое ки ӯ иро уже дудшон сияҳ ғавс баромадаистай якумаш ки чиву масъалаи мо да гап занӣ чи ба мега дуои халқ гирифтаиша рӯи аслиш биромад барои халқ хай дидистай дуои халқ действительно дуои халқ ҳамаша ма зора мекардан дар телеграм ки бародарам ё заибат кардем бихез ай пишчонаша но ма кодекси мар нарушад кардагӣ набудем но уже нарушад кардем ва дигараш ки мега чӣ хел ай пишти мо гап ту ки хиёл кардаи хта гнимроде сар ранги перчаткаи бокс ту ки мегирихта ҳа дар видеои ма тамошо карда чиликак зада калоншидагӣ илҳому томадаи хеста блогер шидагӣ
تو کی میگریخته تو قطعی کی رقابت کرده استی تو حاضر تو سوق خید کرده نیستی ترا دال بیابید امی وابسته همین را نشون میده ترا دال بیابید تو توی وقت با درک میکردی نه که حالا هم راه هست ما در این ویدیو داجش میگم که حلی مسئله را باید چیکار کنین شما یعنی که انیخترش ترا چیکار کنی باید که اوضاع چای کار و سوید تو گوش نکردی و واریانتا ویدیو نکن دیگه یعنی که ما میگم ترا چیکار باید کنی حلی مسئله را برای خودت گوش کجا حتما گوش کن وقتی که نوارا که برآوردی نام نمیگیریم برای که شما میترسین ما کودکس دارم و ما شما را چریز همین کودکسی خودم کودکس ما همیه که تو نرسن نمیرسم و برای چیه این کودکس برای اون خاطری که شما عملیات میکنین که من دیگه ویدیو نکنم و ما بعدا شما را میگم گفته بودم تون یعنی که نام نگرفتن من ترسیدن من نیست این برای اونی هسته که شتاب دیگه آخرون دا بتونم بگم که بود برای چی ما شما را نمیبخشم فهمیدین که برای چی دکه دیگه پیدیمت که خوی نه گپت میگه که میترسه برایم نام نمیگیره آزی وید نه کی ترسیده است زورا کرده است یعنی که رمزیت در اومده است خیلی دلیل کنیم خیلی کنه خویوام شما ایدیت میگین کو ایدیت میگو خیزین بو بعدش بخش میپرسین یا که نمیدونم چی کار میکنیم و پاتسلاوات سم میگن خوی یوزنا من نمیدونم با اورش چی پاتسلاوات فاک какой решил блядь هردش رنگ мардак метован ну как непонятно хай занак будан ну хай маса ташуна ку хай блин короче من نمیدونم چی کار کردن این شی قدر میخزن باید جمع شوند و خیال کردن که محمد شریپوف همین خیلی محمد شریپوف وقتی که پرژدپرژدنی میکنه شما را آگاهی میکنه برای چی برای وایما کردن برای ترسوندن نه ای خاطر خوبیش ای خاطر درستیش برای کی وای دیگه دست نمیکشه وای کنکریت نه در اول ویدیو گفت که خور شما را من میکنم برای کارتون ازش میکنم برای نمی وقتی که لیزید کردن اساسا برادرو ویدیوی ای вообще бо айуш хай камтар мешавад леки видеои ҳичи надорад таҳлил кунӣ аҷат психология агар таҳлил кунем чие раст ки факт далел ҳичи надорад ячом гап задестай хай бад гапҳош чӣ маъно дора ягонта смисл дора бале гап смисл надора мақсад дора мақсадаш ҳамияе ки хиёлаш ки мехеза ба я одама ба рих гуфтан значит ӯ одам рих мешида ма тра рих намегум навози ту ҳам хеле ма тра рих намегум но ма тра нишон метам ки ту рихӣ фаҳмидӣ яъне ки та агар айсо اوناور روزیات ما پا در کونی تو نمیزنم پای من برای ما با قدره پای خیلی چی ما پروست نشان میتونم که تو کونی تو بر رزمیر پاک شده پروست خلق خودش میخه مینویسه که کونی تو رمزیه بر رزمیر پاک شده هم قدرت کی و جونش دمیده خمیر ما بلد نگاه که خداوند خیل میزنه شرمندگی ایده دیگه نیست با پرابلم دختون کردن یعنی که گفت چند تا وجود چیزا را باش ما دکازات کنش تو ما شما را بخشم یعنی که گفته که شرمندگی انمیای شما خودتون شرمندگی دیگه شرمندگی ایده نیست نشان بوده چی را در نظر دارید اینمیای گفته چیه نشان بوده بود فهمون نگو اینمیای وقتی گفتی که چیه باید همون چیزا تو بگویی دکازات کنی در ما برا همون مولتیک تا نقل کنه برا همون درمو مسئله جین همون مور کاجدم در مسئله جین و مور کاجدم همون چیزات گابزا ما گام میزنم در بورانه که من نمیفهم که ایرا تو برای چی مقصد مثال آوردی یعنی که برای خاطر تو مرا پس زنی بدیو که اگون چی دیگه درباره ما مردا در کامنتر بنویسین درباره مور شما نمیفهمید نمیخواین اگون چی فهمیدن ارگانیسمی و چی خیلی زندگی میکنه اون گور دیگه کاجدم نمیفهمید نمیخواین جین و عجینه چی جین در خلق مسلمان دخل نداره یعنی که من ترجمه کردم آدمی را که جین داشته آدمی را قطعی شیطان کار میکرد بحثش برآمداشونه چی پرابلم من نفهمیدم تو یبانوت چی دی نگاه کنین برادر در چی یبانوت یعنی که خیلی ما اخی айми дастад як кас як пиёлачои хурдагия як муҳоҷира як пиёлачои додагӣ вақте ки одам агар видео кунад бояд опровергат кунад ӯ оппонентча ва ӯро биҷиқа айё медони чӣ хеле мекунад иё видео мекунад вақте видео иё ба минуси худ чон мешавад ки бояд ҷавоб гӯянд яъне гуфте ки як муҳоҷират як пиёлачои додагӣ дар ҳамаёд як кас айдаст як пиёлачои хурдагӣ ту медонӣ барое ки ира доказат кин дар чиво тара душвора дар чивои гапи ту чанд қадар проблемаи калони ту мешавад пиздец чӣ хеле проблемаи калони ту мешавад ту бояд тасдиқ кунӣ уже ира як одам ай дасти ма як фоидаи деги нест ту бояд ин кора доказат кунӣ ту не ки дар чиво ебанутие ки обратнаш ҳастае ки гапи хатои тамират дидану надиданаш усу беста канали мара таҳлил карданаш усу беста нелогичная гапи ҳаме ки ай любой зоти одам всё равно ай даст як асия пулачои хурдагие на ту мехези ҳами гапа мегӯй против ма ки ман шахсе ҳастам ки ҳарфта протифат истифода бурда метавонам ту мехези цел як ҷумларо мегӯй ки ай дасти ма ягон муҳоҷир чой нахӯрда هم قدرت کی ма шуморо ранги одами хеле дилсӯзӣ хати гуфтаестам фаҳмондаестам то ки ебанут ё як совет хуб барои дар баҳс мара биридан
вообще набояд ира бугӯӣ, не ки ман мегӯм, барое ки всё равно бидониям, всё равно намебурӣ. Ту бояд агар ки ҳарифи ман бошӣ, ҳаракат кун, чанд метавонӣ кам гап зад. Просто чанд метавонӣ кам гап зад. Ҳамин қадар ту айданут калима бисёр мебуроя, ҳамин қадар ту минус пайдо мекунӣ. То мард сухан нагуфта бошад, мега айбу ҳунараш нуҳуфта бошад. ин маънои уна надорад ки ин шеър барои айбдоро ай. ин барои ҳам айбдоро ай, ҳам ҳунардоро. Барои ҳам хотири видео 1 соатаи ма. фаҳмидӣ? Видео 1 соатаи ма да шумо як калима гап гуфта наметонен ва як видеои 10 минутаи шумо да ман 1 соат проблема меёбам. Муқоиса кунен ки ту кӣ, фаҳмиши ту то куҷоай, ай ма то куҷоай. Ма қати маълимат ба забони маълимӣ гап мезанам, олимат қати олимӣ, олими динит қати ба забони динӣ, дунявит қати ба забони дунявӣ, медицинс қати ба забони медицински. Ай сектан ту даҷҷолию шайтонӣ, яъне ки аз забони шумо ба забони шумо. ин таъриф воҳима нестай. Гуфтестам там марҳамат бубро любой хиқати ма вот рафтестай бас вот рафтестай гап за аргументировать ки не ки ти кора карда наметавонӣ, ту фақат як роҳ дорӣ барои хита халос кардан ва ин роҳ ҳама мегум тура ждат ки ман бе видео бе пуч бе маънат там гӯш кунам агар охис айбат кади. болои ту шикоят омагӣ буд масъалаи конкурсу да байламара ҷамъ кардиву и просто пештар буда як бародар бирома буд гӯ хаям хеле мешиносам шиноса дар кор нестам ин коро мафтам эне ма ягон видео кардани нестам просто даже занг там назам. ё нигоҳ ки ман калимаро чӣ хезид истифода мебарам. Агар ту мегуфтӣ ки мумкин карда бошӣ ва гуфтӣ кардаӣ, карда будӣ, кардаӣ, ино фарқ доранд. яъне ки вақте мумкин карда бошӣ гуфтану дад камтар шанс дорӣ ки камтар хита то бутӣ. вақте ки ту мегӯӣ кардаӣ ё ин ки карда будӣ, ин точка дора, ин туҳматай 100%. ман қати любой хе мегӯям ба ин калимат. дуруягию дигараш, яъне ки ман ҳар як калимаеро претензия карда метавонам, ҳар як калимааш аз ин истифода бурда метавонам, барои он хотире ки тасдиқ надора калимаош. ва ман ҳаракат мекунам ҳар кажди калимааша чӣ накунам, барое ки видео аллакай ма записи бисёри баъд рози баъд рафта ва ки ранги ушам дроз мешава. Ман ҳаракат мекунам ки общий структура в общем смысле ҷавоб диҳам. яъне ки 3-4 салоша гӯш 3-4 гапша гӯш мекунам, баъд ҷавоб медиҳам якта. масъалаи Жан-Клод Ван Дам да масъалаи ман намедонам кадом ҷини айкиҷои фромадай омадай меояд ам хел бира ҳамун масъалаҳо да так гап за. машиника чива сар ба сар қадар қатимо чи. бира ту ҳамун корбор табини хай панят наёҳо ту барои ҳамин чанд хаки каналат хоб буда ки хости як гирёниш кунӣ. майли ҳеч намегем дуфари дига нака ки баъдҳо бо видеоҳои безебтай. бо гапи беасос чанд каналат хоб буд, чанд хачи. охе канали мара ту нигоҳ ку, канали хита нигоҳ ку, муқоиса бро. Ту чӣ гуфтести? То што ту агар гуфтанӣ боше ки майра хайп кардам, вообще гап тасдиқ надора. барое ки номи мара гирифтаги шахс ту будӣ. ва агар ки ман хайп мекардам, ман дар видео тура огоҳӣ намекардам ки лезид нака. ман тура наоборот заводид мекардам. агар ки ман мақсади хайп кардан медоштам, дар видео якум гуфтӣ ки номи мара нагирифтай барои хотире ки тарсидай, агар хайп карданӣ мешидам, номта мегирифтам. не ки нома гирифтан на хайп, нома нагирифтан маънои уро дорад ки хайп набуд ва маънои уро надорад ки тарсидай, маънои уро дошта ки ман дилим ба шумо сӯхт. мара дилам сӯхт барои ту. гуфтум нагу. чӣ гуфт? ям бечорая. ва ҳар як одамеро ки ҳарди шумо дар ин ҷо ҳоли уже задни задестен, дига блогерро хуш кардестен, дига одаморо айпиштон штой бупаран ва ӯо ҳамин хел гап задестен ки типа ҳаматон хаб кунен ва дар ҷо маро хуш кардан штоби ки дига ак бас кунен, дига ак диар исуса. на просто дига блогерро гуфтам, тамоми блогери Тоҷикистон вообще любой кас ҷавоб то есть ки муроҷиат ба ҳаматон. просто дар ин бало тахтонро хуш накунед, дар шумо невигна. ин одамое ҳастанд ки ин хеле агар дар назди проблема монанд, тренехе пеш тела мекунанд сини проблема. ту бидав мегав, што мисоат. Ту бидав мегав, гирктра бихира, дар ин ҳолат палангтра бихира, мо што ба ақиб бестем. Просто дилим ба бисёри шумо месо. Агар ки ман хайп карданӣ бошам, ман ҳамин қадар проблема ё кардастиян ки ман пипец, я 10 сол ман погзам хеле хайп мерава. мақсади ман нест, просто дилим ба шумо месо. ман контент дорам. ман да проблема нест, ҳам қадар контентҳое дорам ки вақт ман надорам. ман ранги ё ба суми муҳоҷир ба талбидан ман ҳаёт ман пеш намебарам. ман кор мекунам дар Великобритания, ман кор мекунам дар Россия, ман кор мекардам. ман то блогери хоби ман ба блогери зиндагӣ намекунам. як кас буро як кас як гап бига ин маъноиро дорад ки ҳам гап правилна. мара подписчики хеле гуфта ки
تو پیششتا اول پیشایی دختر بدگی همو ترا گودگی بده و بعدا تو جنس تعلیش کرده ای. سوال همین گپ правильно؟ برای ما گپ باید تصدیق کنم، ما باید یوبکای ترا واردارم. ای پست. ای پیش تام شکوفیت. برای خاطر وقتی گپ همه گوی دکازات کن وگرنه تهمت میشه. حتی میتونی خیلی دگپ ما یک گپ بگو که تهمت میکنم، بگو که محمد شریف بگو که مومای لانگولی ای پیش هم شکوفه ای تهمته. هم خیلی بگوی. نو برای که تو دکازات کنی که ما گپ تهمت کردم، تو باید گلی صورت بگیری برای تصدیق کردن. یعنی که تو دای گپ من نیتوش تو پرابلم میوی و بای گپ مرا بور کنی نه. برای که بای گپ مرا تو رد کنی بود دا پرابلمه. تو کنیلیج نکنی صورت نگیری، میخوای کنیلیج میکنی، میخوای یا داور میزنی، میخوای مشتو بینیم. برای که ما چی گفتم؟ ما گفتم که عادی طرف شکوف داره. اگر که تو بگوی ما رد میکنی که مثلا ای پیش شکوف نداری، تو پیش تو نشون داد نمیتونی. این دکازات نمیشه. تو بازم با نشون میدی که تو عقب هم شکوف داری. برای خودی که نیپنیت نکیده و واقعی چی گپه. دکازات نمیشه. تاکش تو رفتیم تو گوش میکنیم دالش. در دوام ویدیوش تمام اینای آدم میمونه میگه سخناشو گوش که یعنی که آدمی هستی که دشنام کرده است. میگه سخناشو گوش کنین. این آدما در اول ما گفتم پرزپوزیشنش کردم و ترخته گفتم. ملکه من میدونم که شما در طرف زدین برای حل مسئله چیکار کردن نکنه. یکم برای خاطری که ما تومتکتون نرسم شما باید تصدیق کنین گپای گفتگیتون. تهمت‌های کردگی را یکمش تصدیق کنین که من در کجا پشت یهودی را گرفتم. دومش اینه قدر چیزی که در دوام ویدیو هم را گفتم. من یادم برآمد بسیاری بعد خطاگی دارین. همه را شما باید تصدیق کنین. یکم راهش و این برای خیلی شما خیلی هم خوب میشه که پرکین خودی محمد شریف اگر ببره شما بخش پرسه که اگر شما تصدیق کنین من میبرم بخش میپرسم. این یکم راهش بود. دوم راهش تو با این خلاصه نیایی یا اینکه تو این راهش نیاوی ویدیو نکن در کانالت که من خبر نمیکنم. رکلاماداتلوت تایپ بولینگ دا میمونن. رکلاماداتلوت همه کسا حقارت میکنن. فهمیدی؟ ما یگان کسا فرمان ندادم. یگان کسا چی نکردم. پروستا در ما خودشون مینویسن که اکا رکلاماداتلو شما چخیل همه را دفع کنیم. ما فقط هولو مان کردستم. اگر که نکنی اوجه کورس هر میشود. شما رکلاماداتلو تو نباشه شما نیکتوین. بعدی که تماشابیناتون که تماشاتون نکنن بدورن حقارت کنن دلتون میمونه پوگزای یوتیوب دلتون خود میشه میره. ای дорого ксюча любойт тамегом دالشی روحی دیگرش میبروی بخشش میپرسی قول میشه که تهمت کرده ای و اونا کلی حرام هم زستوید میکنی که تهمت حقارت کرده بخشش پرسه تهمت همشه پول همه کاراتون بخش میپرسین. سه واریانت را گفتم. دیگر برادر دیگر تماشابینا ایما نگین که خیاکا بیس خیاکا چی یا گناهگارم باید در گناهشون جواب گن موجیکم باید جواب گن و بینین که من چند قدر خوبی کردم که چند تا واریانت موندم. انتخاب کنین سوکو. در دوام همه قدر ویدیو من گفتم لایک مونین برای که من در این کارو مقتنع نیستم. با فکر من اگر شما روزی باشین لایک مونین این چرا نشون میده. برادری که گمراه شدگی باشن اگر در کانال همه باشن میبینن میگه خیلی فهمیده استن روز چخیله منین خلق رول بازی میکنه برادر شما اپرالت میکنین فسیک لایک میمونین یا میمونین اختیار در اختیار همه در خیر تا ویدیوهای آینده بدرین در تلگرام کانال دوام میتیم از شکر قرآن یک زمان گل اینجا رو دوست داره خانه رو بود در دستی هر پدر برای تربیهش چوب بود. یک زمان عشقی مادر دیلی بچه پاره میکد. یک زمان نرخی ناموس باور که خیلی خوب بود. یک زمان نوازای دستی قپیده من میکد توی وظیفت بود توی بالا گذر عروسی هوی. یک زمان جواب میگفتن گپی گفته گیره وزی ده همه نرو نمیبینی مردی را. یک زمان ربغمی کم بغل بود هازی عشقای گوشتی آدمای گوشتی گاوده ارزانه امشب. یک شیشتن یک شیشه تمام میشم سودا شدی شب. خیال میکنه خوشبخته نکی بخته ندید نمیشه نکری شد امشب نکم میشد امشب تو ایشه تازه های با گفتی خود پرست خالی داره دلشه نکری شد امشب نکم میشد امشب تو ایشه. ای عروسی رئیسی کلوبای تیپا داره کریشه. زمان بحری خدام ملا میگفت گپی خوبه ازی امری مارو
маруфш барои лайко ютубай барои реклама граница реклама авиакаса бовар ки тай ниқоби мулода дига касай созен сана дӯстдоро фарза қазо када ҷой намостон пури чанг бигардин риш дароз када ҳози ҳама дуру дора пушту пеши камера гунаҳгоро контента бегуноҳо коменда созен сана дӯстдоро фарза қазо када ҷой намостон пури чанг бигардин риш дароз када ҳози ҳама дуру дора пушту пеши камера гунаҳгоро контента бегуноҳо коменда